Искандар, салом алейкум. Ман шодмон ҳамун бародари кангуртиятон ки ваъда дода будам ки дар Амрико ҳамун то ҳуҷҷатгузориҳои мо вай шуд бартараф шуд. Мо ба имрӯз расидем. Ман имрӯз ма омадам гурӯҳи корие ки бо чӯб сару кор доранд. Инҷа инҳо кор бурда истоданд. Овози ман камтар пасттар аст. Ман аз назди инҳо дуртар меравам, лекин нишон медиҳам ки мана бин ин нафаро кати ма ҳамсӯҳбат шудам бо забони англисӣ. Инҳо гуфтанд ки мо ҳар рӯзи ҷумъа як бор аз ҳамин хока тайёр мекунем. Хокае ки мана бехи гулу буса ёки бехи ниҳолҳои мевадиҳандаам агар инро резем инҷо ҳоли каме чӣ гӯям каме калонтар аст. Бо аз инда майда ҳам бурида метавонанд инҳо яъне мебуранд. ҳози ман оҳиста оҳиста назди ҳамон вай меравам. ин дарахтро чӣ қадар инҳо майда бурида соли ба комбайне ки вайро ба майдачӯб табдил медиҳад ба ҳамон мерезанд. ҳатто бин ки як шохи дарахтро зиёдатӣ инҳо беҳуда масалан нобуд наметозанд. ман ин замино пури чӯби майда аст. инҳо ҳамаш бо баргу ваяш ҷамъу гир шуда омада бурда ба ҳамун сехи худ яъне ба коркарди чӯб. барои чи инро ман мисол биёрам, барои чи ёдрас мекунам мо чин қадар ташвиқ намоем ки дар Тоҷикистон дарахтшинонӣ хеле зиёд шавад, чунки аз дарахт кардон, аз дарахт коғаз, аз дарахт тамоми ҳатто деворҳои хонаҳои инҳо хонаҳои амрикоиҳо ҳама аз чӯб аст. барои ҳамин мехоҳам ки рӯзи ҷумъа бо насиб агар ин ҷумъа ё ҷумъаи дигар меҳмони инҳо шавам ва боз васеътару равшантар дар бораи коркарди чӯбу дарахтҳо ба шумо маълумоте дошта бошам. мана ин баландиба бинед ки мана як нафар ҳоло дарахтҳо бурида истодааст ва паҳлӯи мо бошад мана технология мана инҷа кормандо ҳамагӣ мана дарахти ин қадар дарахти бузурга пора карда бинед ки бо ҳама асбобу анҷомҳое ки инҳо доранд ман дар навор мегузорам ки бинед шумо ка шумо метавонед инро дар вай бинед дар шабакаи ангур ва боғ гузоред. мана бин бехи ҳама гулу бутаҳода ҳамин хел аз ҳамин майдаи чӯб рехта шудаги аст. инро бо ин кадом химикат бо як намуди дигар инҳо якҷоя мекунанд ва онро зери дарахтҳо мерезанд ва ин аз хунукӣ, аз кирм, аз бисёр чизо дарахту бутаҳоро ҳифз мекунад. азиза ҷавонон, hi guys. садои ман мумкин шунавонед. Hi, how are you? Everything is fine? Yeah. Are you okay? You know, I am interested for this machine. I asked from Paulo and for make a little video for my country, you know. Oh. So I am from Tajikistan. Oh. Yeah, it's very far from here. Yeah. Paulo told me you are from Ecuador, right? Yeah. So inshallah, Friday, maybe this Friday or next Friday, I will coming to your office also. I will looking for this. You mix it with chemical, right? Okay. So what you say? You call me. That's no good in there, the tree. That's why they're cutting. It's no good in there, yeah. It's not good, right? Yeah. Not Strong good. winds. Yeah, the not good the tree. You cannot put it on the machine, right? Yeah, you Yeah, can put it. yeah. Okay. Мане кас бародари дигари мо, мана бародари калони ин касо ҳаста. Ино оилави қариб ки хештабор. Хай як ҷо кор мекунанд, ду анектараш. Айно мана хел инен бузургии дарахтро ки тару тоза аст, лекин аз сабабе ки сади роҳ аст, аз роҳ инро бояд гиранд. ба ҳамин хотир ин ширкат аст, инро даъват мекунанд, мана аз боло дарахтро пора мебурад ва бин ҳама чи бо технология мана чӣ қадар осон карда шудагӣ. албатта дар давлати мо ҳам дар шароити имрӯза ҳамин гуна техникаҳо ҳаст. фақат мутахассисоро ба таври дуруст ба роҳ мондан корашонро ба роҳ монда ва каме таълим додан лозим аст ки масалан бин аз як чӯб ман инҷо бисёр аҳамият додам, яке санг яке чӯб ду ҳамин чӣ гӯям боигарии табиат дар ҳама мавзеъ барои пешбурди зиндагӣ барои мана бинед инҷо
аслан ки қариб тоҷикӣ мана бо ресмон дарахтро бастан ва он кас бурид ва бо ресмон ҳатто поён фаровардан ки мабодо барои мошингузар наравад гуфтанд. Бинед чӣ қадар ино ҳам қариб ки ҳама корашон мисли бародарони тоҷики мо аст. Мо ҳам дар деҳот дарахтро мебуридем ва вақте дарахт баланд буд бо банд бо ресмон мебастем ки ба болои ягон оғил ё ки дарвоза ё ки девори ҳамсо ё ки девори худамон наафтад. Садои ман инҷо хеле паст аст ака Искандар, лекин ман кӯшиш мекунам ки бо дар бораи анамин